ҳафтаи гузашта дар шаҳри Вена пойтахти Австрия мақомоти Амрико ва Ирон дар меҳмонхонаҳои гуногун истоданд ва бо тарафҳои дигари созиши атомӣ бо Ирон алоҳида гуфтугӯ карданд. бо намояндагони Бритониё, Фаронса, Олмон ва Русияву Чин ки зери созиши соли 2015 имзо гузоштанд. ҳам Вашингтон ва ҳам Теҳрон гуфтугӯҳоро созанда хонданд. пас аз соли 2018 ки раиси ҷумҳури собиқ Доналд Трамп Амрикоро аз созиши атомӣ берун кард, ду кишвар ҳеҷ гуфтугӯи ғайримустақим надоштанд. Нед Прайс, сухангӯи вазорати умури хориҷии Амрико гуфт, ҳеҷ гуна музокироти мустақим дар назар нест. ду кишвар мехоҳанд яке аз дигари пештар барои ҳалли баҳс қадам бардорад ва ҳаминро монеаи аслӣ дар роҳи эҳёи созиш медонанд. зимни суол дар бораи ин масъала Нед Прайс ба зарурати мусолиҳа таъкид кард. чунин талаб моро ба пеш намебарад ва мо инро медонем ки исрори зиёд ба чизе ғолибан моро ба ҷое намерасонад. дар Ирон таваҷҷӯҳ ба гуфтугӯҳо дар Вена бисёр зиёд аст, чун мардум умедворанд ки бардоштани таҳримоти нафасгиркунандаи ғарб аз назари иқтисодӣ барояшон сабукӣ меорад. дипломатҳо дар Вена ду гурӯҳи корӣ ташкил карданд ки яке барои бозгардонидани Ирон ба иҷрои созиши атомӣ кор мекунад ва дигаре барои сабуктар кардани таҳримоти Амрико бар зидди Ирон. Барбара Славин аз шӯрои Атлантик мегӯяд, раиси ҷумҳур Ҷо Байден метавонад созишро эҳьё кунад. демократҳо ҳарду палатаи конгрессро дар даст доранд. дар воқеъ шояд Доналд Трамп бо хориҷ кардани Амрико аз созиш барои мо лутфе кард. ин корро замоне кард ки Эрон ба созиш содиқ буд ва аз ин сабаб созиш обрӯи бештар ёфт. Хейнз Гартнер аз пажӯҳишгоҳи умури байнулмилалӣ дар Австрия мегӯяд, аҳдномаи 25-солаи стратегӣ ва 400 миллиард долларии Ирону Чин ки моҳи гузашта имзо шуд, шояд тарафҳоро ангезаи бештар дод ки созиши атомиро эҳьё кунанд. ин ки чину Эрон ба ин созиши фарогири иқтисодӣ ва ҳатто фарҳангӣ расиданд ҷолиб аст ва он як фишори ғайримустақим буд ки амрикоиҳо ҳам эҳсос карданд. рӯзи чаҳоршанбеи гузашта Ҳасан Рӯҳонӣ раиси ҷумҳури Ирон гуфтугӯҳоро намоянгари як фасли тозае номид ва гуфт созиши атомӣ ягона роҳи ҳаракат ба пеш аст. бахше аз коршиносон мегӯянд мумкин аст созиш то рӯзи 18 июн ки Ирон интихобот дорад эътибори пешинаашро бозпас бигирад.